партофти Амирбек Ҷурабоев ба канори майдон ирсоли ту ба ҷаримагоҳи дастаи Муғулистон гол! Давронҷон Эргашев ҳисобро мекушояд дар оғози дақиқаи 81 дар оғози даҳаи охири бозӣ ва воқеан ҳам миллипӯшони мо тавонистанд садди муғулҳоро бишкананд дар ин вазъият ва ҳисоби бозӣ кушода мешавад. Воқеан ҳам Даврон Эргашев дар бозии имрӯза ду имконият дошт ва аз ду имконият воқеан ҳам як фурсати бисёр ҳам хатарнокро барои муғулҳо фароҳам овард, вале дар имконияти сеюму имконият надор ба бозингарони мизбон ва бо сар тӯбро вориди дарвозаи Муғулистон намуд. Партофти бисёр ҳам зебо аз ҷониби Ҷаҳонгир Эргашев ирсол шуд аз канори рости майдон. ва метавон гуфт тағйироти кардаи сармураббӣ самари худро дар ҳамин лаҳзаҳо овард. такрори ин вазъиятро бубинем. бинандагони арҷманд эҳсони паншанбе ки канори худро иваз кард ба канори